Салом алайкум, хонандагони азиз. Имрӯз мо ҳамроҳи шумо мавзӯи дарси 31-ро меомӯзем, ки мавзӯи имрӯзии мо чунин аст: муодилаҳое, ки ба воситаи паст кардани дараҷа ҳал карда мешавад. Он муодилаҳое, ки ба воситаи дараҷааш паст карда шавандаи функсияи тригонометрӣ мебошад, ҳал мекунем. Барои ин мо асосан ду формуларо истифода мебарем, ки онҳоро дар слайд шумо мебинед, ва он чунин аст: агар муодилаи квадратӣ синусҳо ва косинусҳо дар бар гирад, формулаҳои косинуси квадрат х баробари як ҷамъи косинуси ду х тақсими ду ва синуси квадрат х баробари як минуси косинуси х тақсими дуро истифода бурда тартиби муодиларо паст мекунем. Махсусан дар муодилаҳое, ки онҳо аз синус ва косинуси дараҷаҳои ҷуфт баланд иборат, татбиқи ин формулаҳо ба мақсад мувофиқ аст. Биёед ин формулаҳоро ҳамроҳ менависем. Яъне агар дар муодилаҳои тригонометрӣ ба мо синуси квадрат х ҷой дода бошад, пас онро бо воситаи як минуси косинуси ду х тақсими ду х тақсими ду иваз карда муодиларо ҳал мекунанд, ва ҳангоми косинуси квадрат х баробар будан муодиларо бо воситаи як ҷамъи косинуси ду х тақсими ду иваз карда баъд онҳоро ҳал мекунанд, ки ин формулаҳоро формулаи тригонометрии тартибашон пастшаванда меноманд. Барои мустаҳкам кардани ин мавзӯъ биёед якчанд мисолҳоро ҳамроҳ дида бароем. Мисоли якум. Шарти мисоли якум чунин аст: 4 синуси квадрат х минуси косинуси ду х баробари 5. Талаб карда мешавад, ки ин муодиларо ҳал кунем. Биёед, хонандагони азиз, ин муодиларо ҳамроҳ ҳал мекунем. Барои ёфтани х, чӣ хеле ки шумо мебинед, тағйирёбандаи х дар таҳти синуси квадрат х ва дар таҳти косинус ҷой дорад, ки хеле ҷолиба, хеле қулай аст, агар синуси квадрат х-ро аз рӯи дараҷааш паст кардан ҳал кунем. Яъне агар синус квадрат дода шуда бошад, бо воситаи паст кардани ифода як минуси косинуси ду х тақсими ду мо истифода карда дараҷаи муодиларо паст мекунем. 4 зарби ба ҷои синуси квадрат х ифодаи як минуси косинуси ду х тақсими дуро мегузорем. Як минуси косинуси ду х тақсими дуро мегузорем. Минуси косинуси ду х баробари 5. Дар натиҷа ҳангоми ихтисор кардан 4 бо 2 ихтисор мешавад ва дар натиҷа 2 зарби дар дохили қавс як минуси косинуси ду х минуси косинуси ду х баробари 5 ҳосил мешавад, ки барои ҳал кардани ин муодила гузоришро дохил мекунем, яъне тағйирёбандаи навро дохил мекунем. Бигзор косинуси ду х баробари y бошад, пас дар натиҷа муодилаи намуди 2 зарби як минуси y минуси y баробари 5-ро ҳосил мекунем, ки ин муодила ба муодилаи хаттӣ оварда мешавад. Ин муодиларо дар алоҳидагӣ ҳал мекунем. Қавсҳоро мекушоем. 2 минуси ду y минуси y баробари 5 ҳосил мешавад. Аз ин ҷо минуси се y баробари аз 5 дуро гирем се, ё ин ки y-ро ёбем. Серо ба се тақсим ба минус се тақсим намоем, минуси як ҳосил мешавад. Пас ба ҷои тағйирёбандаи y минус якро гузошта ҳосил мекунем. Косинуси ду х баробари минус як. Ин ҳолати хусусии ҳалли муодилаи тригонометрӣ мебошад. Пас ду х-ро ёбем, он ба пи ҷамъи ду пи н баробар мешавад, ки дар ин ҷо n тааллуқ дорад ба маҷмӯи ададҳои бутун. Ё ин ки ду х баробар аз ин ифода пи-ро аз қавс мебарорем ҳамчун зарбшавандаи умумӣ як ҷамъи ду n, ки дар ин ҷо n тааллуқ дорад ба z, ҳосил мешавад. Ҳар як аъзои муодиларо ба адади ду тақсим карда ҳосил мекунем. Х баробари як тақсими ду зарби пи ва як ҷамъи ду n ҳосил мешавад, ки дар ин ҷо n тааллуқ дорад ба адади z. Ин ҳалли муодилаи додашуда ба ҳисоб меравад. Мисоли дуюмро дида мебароем. Дар шарти мисоли дуюм талаб карда мешавад, ки муодилаи зерин ҳал карда шавад ва муодила ба намуди зерин чунин дода шудааст. Онро дида мебароем. Менависем. Мисоли дуюм. Муодила ба намуди синуси квадрат x дар квадрат ва ҷамъи косинуси квадрат x дар квадрат баробари 1 тақсими 2 зарби синуси 2x баробар аст. Чӣ хеле ки аз ин муодила мебинед, барои ҳал кардани ин муодила формулаҳои тригонометрии аргументҳояшон пастшавандаро истифода бурдан хеле қулай мебошад. Биёед ин формулаҳоро ҳамроҳ татбиқ кунем. Ҳал. Ба ҷои синуси квадрат x 1 минуси косинуси 2x тақсими 2-ро мегузорем. Менависем. Ба ҷои синуси квадрат x ва косинуси квадрат x мувофиқан формулаҳои тригонометрии аргументҳояшон дараҷаҳояшон пастшавандаро гузошта, баъд муодиларо табдил медиҳем. Менависем 1 минуси косинуси 2x тақсими 2 қавсро мепӯшем ва ба дараҷаи 2 мебардорем. Ҷамъи ба ҷои косинуси квадрат x бошад 1 ҷамъи косинуси 2x тақсими 2 дар дараҷаи 2 баробар мешавад ба 1 тақсими 2 зарби синуси 2x. Муодиларо ба квадрат мебардорем ва ҳосил мекунем 1 минуси косинуси 2x дар квадрат тақсими 4 ҷамъи 1 ҷамъи косинуси 2x дар квадрат тақсими 4 ва баробари 1 тақсими 2 зарби синуси 2x ҳосил мешавад. Мувофиқи формулаи зарби мухтасар ҳар дуи қавсҳоро ба квадрат мебардорем ва муодиларо табдил медиҳем. Махраҷи умумии муодила ба адади 4 баробар аст. Пас ба касри якум 1, ба касри якум низ 1 ва ба касри дуюм 2 дода мешавад. Пас дар натиҷа 1 минуси 2 косинуси 2x ҷамъи косинуси квадрат 2x ҳосил мешавад. Ҷамъи қавси дуюмро ба квадрат мебардорем. 1 ҷамъи 2 косинуси 2x ҷамъи косинуси квадрат 2x ҳосил мешавад, ки ин баробар аст ба 2 синуси 2x. Содакуниҳоро истифода мебарем. Яъне чӣ хеле ки маълум аст, ифодаҳои монанд минуси 2 косинуси x ҷамъи 2 косинуси x бо аломатҳои муқобил ихтисор карда мешавад. Онро ихтисор мекунем. Дар натиҷа 1 бо 1 монанд мебошад. Ҷамъ кунем 2-ро ҳосил мекунем. 2 косинуси квадрат x косинуси квадрат x бошад ба 2 косинуси квадрат 2x баробар аст, ки он ба 2 синуси 2x баробар карда мешавад. Аз ин ифода дар тарафи чап 2-ро аз қавс мебарорем. 2-ро ҳамчун ифодаи адади доимӣ аз қавс мебарорем. 1 ҷамъи косинуси квадрат 2x-ро ҳосил мекунем. Дар натиҷа ифодаи зеринро ҳосил мекунем. Баробари 2 зарби синуси 2x ҳосил мешавад. Ҳар як аъзои муодиларо ба адади 2 тақсим намуда, муодилаи 1 ҷамъи косинуси квадрат 2x баробари синуси 2x-ро ҳосил мекунем. Ба ҷои косинуси квадрат 2x 1 минуси синуси квадрат x-ро мегузорем, ки то ки функсияи тригонометрӣ бо ҳам якхела шаванд. 1 ҷамъи 1 минуси синуси квадрат 2x баробари синуси 2x ҳосил мешавад. Пас ҳангоми синуси 2x-ро бо воситаи y ишора кардан муодилаи алгебравиро ҳосил мекунем, ки он чунин мешавад: 1 ҷамъи 1 ба 2 баробар аст минуси y квадрат баробари y. Ин муодила муодилаи квадратӣ шуд. Муодилаи квадратӣ оварда шуда ҳосил шуд. Инро ҳал мекунем. Пас дар натиҷа минуси y квадрат ҷамъи y ва минуси y, минуси y квадрат минуси y ва ҷамъи 2 баробари 0 ҳосил мешавад. Ҳар як аъзои муодиларо ба минуси 1 зарб карда, муодилаи y квадрат ҷамъи y минуси 2 баробари 0-ро ҳосил мекунем, ки ин муодилаи квадратӣ оварда шуда буда, решаҳои он мувофиқан бо воситаи теоремаи Виет ба минуси 2 ва y2 бошад ба 1 баробар мешавад, ҳосил мешавад. Ҳар як ин қиматҳоро ба ҷои y мегузорем ва қимати x-ро мувофиқан меёбем. Якум, агар синуси 2x баробари минуси 2 бошад, пас минуси 2 аз минуси 1 хурдааст, ин муодила ҳал надорад. Ифодае ки дар синус x баробар мешавад, бояд дар порчаи минуси 1 то 1 воқеъ бошад. Дуюм, ва ҳангоми синуси 2x баробари 1 будан, 2x-ро меёбем, ки он мувофиқан ба пи тақсими 2 ҷамъи 2 пи n баробар мешавад, ки ин ҳолатро ҳолати хусусии ҳалли муодила меноманд. Ҳар яке аъзои муодиларо ба адади 2 тақсим намуда, ҳалли умумии муодиларо меёбем, ки он мувофиқан ба x баробари пи тақсими 4 ҷамъи пи n баробар мешавад, ки дар ин ҷо n тааллуқ дорад ба адади z. Ин аст ҷавоби ин муодилае, ки ба мо талаб карда шуда буд. Мисоли сеюмро дида мебароем. Дар шарти мисоли сеюм чунин омадааст: талаб карда мешавад, ки муодилаи зерин ҳал карда шавад. Менависем мисоли сеюм. Муодилаи намуди 4 косинуси квадрат x ҷамъи косинуси 2x баробари 5. Барои ҳал кардани ин муодила мо метавонем якчанд тарзҳоро истифода барем. Мо метавонем ба ҷои косинуси 2x 2 косинуси квадрат x минус 1-ро истифода барем ва пас аз он ҳал кунем. Ё метавонем формулае, ки ҳамин рӯз мо ҳамроҳ гузаштем, формулаи тригонометрии аргументаш пасшавандаро низ истифода бурда ҳал кунем. Ин яъне бо воситаи ду тарз ин муодиларо ҳал кардан мумкин аст. Биёед аз ҳама тарзи қуллаи ҳалли ин муодиларо истифода барем. Яъне ба ҷои косинуси квадрат x формулаи тригонометрии дараҷааш пасшавандаи 1 тақсими 2 1 ҷамъи косинуси 2x-ро истифода барем, ки муодила намуди содаро мегирад. Пас 4 зарби 1 тақсими 2 зарби 1 ҷамъи косинуси 2x ҷамъи косинуси 2x баробари 5-ро ҳосил мекунем. Дар натиҷа 4 бо 2 ихтисор мешавад ва муодилаи намуди 2 зарби 1 ҷамъи косинуси 2x ҷамъи косинуси 2x баробари 5-ро ҳосил мекунем. Қавсҳоро мекушоем. 2 ҷамъи 2 косинуси 2x ҷамъи косинуси боз 2x баробари 5 ҳосил мешавад. Аз ин ҷо 2 косинуси 2x ва косинуси 2x ба 3 косинуси 2x баробар аст. Ин баробар мешавад ба 5 минуси 2. Аз 5 2-ро тарк кунем ба 3 баробар аст. Пас 3 косинуси 2x баробари 3 ҳосил мешавад. Аз ин ҷо ҳар ду аъзои муодиларо ба адади 3 тақсим карда муодилаи зеринро ҳосил мекунем. Косинуси 2x баробари 1 ҳосил мешавад, ки барои ёфтани 2x ҳолати хусусӣ ё ҳолати хусусии муодилаи тригонометриро бояд донист. 2x баробар аст ба адади 2pn, ки дар ин ҷо n тааллуқ дорад ба адади z ҳосил мешавад. Ҳар як аъзои муодиларо ба адади 2 тақсим карда, муодилаи x баробар pn-ро ҳосил мекунем, ки дар ин ҷо n тааллуқ дорад ба адади z. Ҳалли ин муодила номида мешавад. Хонандагони азиз, барои мустаҳкам кардани мавзӯи имрӯза ба шумо якчанд мисолу масъалаҳо пешниҳод карда мешавад, ки онҳоро бояд иҷро кард. Бо ҳамин мавзӯи имрӯзии мо ба анҷом расид. Хайр, то дарси оянда муваффақ бошед.